Қабули кӯдакон ба синфи якуми муассисаҳои давлатии шаҳри Душанбе тариқи барномаи Дониш. Барои дастрас намудани барномаи Дониш аз браузери дилхоҳ ворид шуда, дар сатри ҷустуҷӯ едониш.tj навишта, тугмачаи ҷустуҷӯро пахш намоед. Дар саҳифаи асосӣ аз тарафи рост ба аломати се хатча пахш намуда, ба синфи якро интихоб намоед. Тугмачаи ба қайдгириро пахш намоед. Рақамҳои мобилии худро ворид намуда, интизори СМС паёмак шавед. Рамзи чоррақамаро ворид намуда, тасдиқ карданро пахш намоед. Бо созишнома шинос шуда, ҳангоми зид набудан тугмачаи ба пешро пахш намоед. Маълумот дар бораи аризадиҳандаро пур кунед. Дараҷаи муносибатро интихоб кунед. Ноҳияро интихоб кунед. Ном, насаб ва номи падарро нависед. Ҷинсро интихоб кунед. Рақами шиносномаи худро дарҷ кунед. Ҳангоми интихоб намудани ноҳия суроғаҳои ба ноҳия дахлдор пешниҳод мешавад. Суроғаи истиқоматии худро интихоб кунед. Рақами кӯча ва хонаро пур кунед. Дар равзанаи мазкур шиносномаи худро борбардорӣ кунед. Дар қадами аввал тарафи пеши шиносномаро дуруст расм гиред. Дар қадами дуюм тарафи паси шиносномаро дуруст расм гиред. Маълумот дар бораи фарзанди аризадиҳанда. Дар ин қисмат маълумотҳои фарзанди худро пур кунед. Насаб, ном, номи падар, санаи таваллуд, ҷинс, миллат, рақами шаҳодатномаи таваллуд, забони таълим. Дар равзанаи мазкур шаҳодатномаи фарзанди худро дуруст расм гирифта, борбардорӣ кунед. Тугмачаи ба пешро пахш намоед. Маълумот